ба фикрам ки фурсати гап заданам омада кард. Духтараки хонамон ки ай куҷо? Шумо феъли духтар оварда надоштем, якум бора чӣ гап пайванд хоҳарҷони ман, ту медонӣ ки мо одами бад нестем. дилит дур наравад. Риана қисса бениҳоят дироза. ман кӯтоҳ мегӯм, офиста кор мекард. модар надорад. ба қариби падаршам гузашт. ятима. бисёр духтари хуб аст. ҳамуда гуфтам дастгирӣ кунам. ҳозираш дар хона монда зиндаӣ куна. он камбудӣ дошта боша ёрдамаш кунам. нигоҳ кардугонашем. хай баъд мебинем, вақт нишон медиҳад. фаҳмидам, лекин намешуд ки аввал ягон тӯй мекардем, меовардем, ша як урф одатае, духтарае баҳарҳол. Тӯй? Ки гуфт ки тӯй мекунам ман? оли фикри тӯя накардам ростигап. хай бор бинем ку чӣ мешавад, як камтар зиндаӣ кунам. вақт нишон медиҳад. умедворам ки кори хато намекунем, вақт нишон метавонад. маҳкумшуда Шорух Ҷанҷолиён, моддаҳои 104, 195, моҳлати ҷазо 15 сол. Возле минут. ҳусейне ки комадай гуфтане ки акаш датурмай. ака дорам дугонӣ кам. мақсад занг мезанем ӯзи одамумоно Шоруха
героя да камераи Ҳасан ҷо мекунам. Ҳасан да подсказка метиҳем ки додарша шорух парондай. Мақсад дастомонро ҷазир намекунем. Масъала шоруха да онҷо Ҳасан худаш мебинад. ихе мекунем. Подсказка не. Ҳасана рӯи рост буген ки додарта шорух паронд. инамиай додари мара намепарондагиай. ҳозир нигоҳ ки чӣ корш мекунам қош. Масъалаша бимма қатъӣ кун. муҷабандай ҷашам бандай ту гапа намефаҳмӣ. бо ту додари мара парондай. ҳаёти додари мара ту да берун сӯзондӣ. ман ҳаётиро да ҳеҷам месӯзонам. фаҳмидӣ? ки соде битаве. риана риана ягон мушкилӣ надорӣ дар хона? Не. ҳаман нағз апаҷон. апаҷон не, ба фикрам ки мо ҳамсолем. аз ин пас нос хоб? Хоб. медонӣ, ман намедонам байни ту ромиз чӣ гуна муносибат аст. акам нисбати ту бениҳоят суханони хуб гап мезанад. духтари хуб аст, ҳамроҳ кор мекардем, вале ман зан ҳастам ва дар чашмони ту ҳиссиётам баланд асту чӣ ногуфтаҳоеро мебинам. ман намехоҳам рӯҳан туро озор додан, барои ҳамон саволҳои зиёдатӣ додан намехоҳам. лекин ҳамиро дон ки дар ин хона бигзор хонаю ҷои нав ҳам бошанд, лекин ту апа ё ин ки хоҳар дорӣ ва ҳама вақт чӣ мушкилие дошта бошӣ метавонӣ ба ман омада муроҷиат кунӣ. хоб, ман ҳама вақт барои ба ту ёрдам кардан тайёрам. паго вақт дорӣ ба шопинг равем? чӣ қадар дигар дар хона мешинӣ? Майлаш. дигар зиқӣ накун. Ману, сумкар монда ҷонаташ мебиёрӣ? Пешгузар? این دیسک اکچور چوکدی؟
духтароро надидӣ? Вроди қалавр шонтӣ мабояд бинам. Я хеле пуштагӣ как будто $100,000 журнали Forbes суратгирӣ мерай. Не ки вазифата эҷро карда наметонӣ. протеин ба хубӣ пурсидам. Духтаро ким кай шопинг рехтан? Ты навдарак ёфтасти охранник. Ба ман шо накардӣ? И вазифаи ман ё ай ты? Фак. Чӣ гуфтӣ? Митхун Чакрабортӣ. Хатӣ гап застам. Чӣ гуфтӣ? Протеин намегӣ? Охир он гапа чӣ буд? Фак. Мара гӯш кига? Мезаму дар ин дево, портретит мемона, мара фаҳмидӣ? Брат, иҷа чанг шидай? Ошиб. Калаву мушт. Куҷа бин? Фак Хайдар. Куҷа муин? Очкиёт зард. Чикор мекунӣ ту иҷа? Духтаро ку? Рафтам. Ман тра гуфтам ки сояшон мешавад. Комара ёд кардӣ? Бо комат мефура? Дафша иҷа. Бра тез биёшон. Давай иҷа биё. Биё даро. Ман иҷа омодагӣ будам. Кай? Бо нагӯйтам ро якам. Акиро мизяк бароварда будам. Фаҳмо, бин коллексияти рамоҳина. Баъд шумо чанд реха магазин доред? Сета. Ина. Цвет мага намезиба. Ба фикрам рангҳои рӯшантар бод мезебад. медонӣ чӣ? Ҳамин нағзае ки ягон сардор надорем. Нағзай? ягон сардор нест, ягон кас ғам наметиҳад. Кор барои фақат худот. Тамом. медонӣ сардор барои ҳар як коргар ҷойгоҳ. ҳар кас ҳар хел будай. ҷои коре ки ман мекардам, мара ғам медодам. Акам нигоҳ намекарда? Не. бо чӣ шуд додарам? Ҳамаи рӯи нақша. Чӣ нақша кашида будем, ай рӯи нақша кор кистем. Героя дина судуш буд. Судуш кардан o'zi mahbasda. Qadam navbati. Чикор кунем? Фикраша накард додарам. ҳамаш дар дастаи. У шогирдора гуфтам, ҳар як қадам, ҳар як нафаси кӯдака ба ту мерасонанд. Шави ховуш дар оби строя.
ай хом мехиза ромис ҳама ҷуда ромис уша додарам ба ту меспорам. хай масъала фаҳмо Istanbul кай сафар дорӣ яка Саҳар барвақт. фаҳмам хай рӯи сафед ягум чӣ шид занг муза. ҳамаш хуб мешавад худо эҳтиёт кун хай мефишид фарохҷон ака дига чӣ кор кунем ҳар сари фарзанди одам ҳар чӣ бояд бигзарад мегам ака биё ихе мекунем набудани шоруха эҳсос накунему ҳамин корҳоро нақс пеш барем салом набудани шорух эҳсос накунем корҳоро нақс бинем савдош хела ҳамин мардумда ба маза пешниҳод кунем бачам хоб ҳамин меҳмонода муштариёда ба маза кунем бачам хоб ака набудани шорух эҳсос накунем Qurban. Farmoyishimizga giraman. İcazat deydi. Farxjon hamja best. Mahd megir. Салом алейкум. Хонум азим. Чӣ фармоиш мекунед? Аз ҳамон суперкартошкаи тарифитон дута биёред. Чой ё қаҳва? Чой Туркия? Чой Туркия. Дута чой Туркия. جوی نقص وای خیلی رفته دستم شما معلش بچه نشم اکی قربان لبه یک بار دیگه سلام سلام وای اکا جان شروع چی خیلی
мелисаҳо шуруха сар додан? شروخا سود کردم چی؟ 15 سال ترمش چه کردم من خوب؟ مامان چشم من سو؟ نه کمتر بیفرش داد خانه میریم دارم اصلا Anaman. رحمت Chi bo'lding? عجیب Bo'shdi. رحمتی کلام خیلی عجیب چیز خیلی کار نمیدن این نمودی خراب در ترکیه بود در دوشنبه هم شدن کمی کن مقبول میشود نماش چی؟ کامپیر سپیر کارتوشکا میگویم ها نه مخوب شد؟ سبوکک بیا علیکم بر سلام بیا قربان بیا ممکنه سلام علیکم علیکم بر سلام رئیس نازنین کارود نست؟ صحبت بشیم چو کدیرم کارود نست؟ هیچ نه رئیس کبزن کن؟ شروع ترمه کردم رئیس 15 سال ترمش کردم من خبر دارم قربان ماته خبر دارم سری سودش بود 15 سال ترمش کردم سری سودا فهمیدیم که شروع گویا که بندید بوده پیستلتی غیر قانونی داشته که میره پرام بود نمیدونم که کاری که باشه چی باشه نمیدونم رئیس حیاتی بچه سودا قربان میبخشی رئیس اومدیم پیش ما گفتیم خیلی که یاردم میشه که چی خیلی شد قربان لبه امی بهدن گفتن که دنیا بامد شیطان بامد برای باشد قربان جان نصیب کرده باشد به تنها فکری خوبی شکلی ما گفتیم که در آن صحبتمون که سر اول باید همون جبردیده به خود بیاره مهم ایش اویده که کاری که میگی؟ که نمیدونم کاری رو میزه کی میشه بو؟ کاری رو میزه زده نتونیست؟ دو درده؟ بسته اید کرد میدونم رئیس چی کاری کردم بکنم که پیستالتی شروع خانیخ نیست داره من نمیدونم دو درده نه که صحبتی هم پدرت های صحبتی هم تماد
аллакай шурхат тасаввур кардесам ки чӣ хеле нафарае ки қадар ғулаи ба маърифата ба маданияда бандид буд омаданаш амрима боиди ки коркори ромизаи 100% ман медонам бача ҳайф шуда раис 25 сола 15 соли мерӯяд 40 сола биё насиб карда бошад сабр кунем камтар рӯзои наздик насиб карда бошад назди шорух мерам рафта наметонӣ раис судя гуфт ки колони строгий режим гуфта уҷа намемонам то ма фикрам ман ҳамчун адвокат мерам чикар ана дигар паҳлӯш ки қурбон айромиз дур бош кори ромизай гуфтем кори ромизай айромиз дур бош баъд шорух ҳамне ки дили бирда дошта хати ромизи қадар сар ба сар шуда то дарша зада ман як бор мехоҳам шорухай наздик бинам сабаби асосия фаҳмидан дар корае ки байни ромиз ва шорух ки алоқамандӣ ягон хел надорам байни чун рафтомадӣ корӣ надорам дӯстӣ надорам чӣ байншон доштагае ман мефаҳмам баъд раис як савол то мумкина ҳамин ромизак ҷо биём матия гуфтаистам аз назди ромиз дур бош ту бомада меги ки аз ҷо биём мада ҷавоб раис биё қурбон як кор мекунем ту имрӯз хонарам истироҳат кун муҳим ором шав падарта фаромӯш накун итарафша бу кам дидан мегирем бори дигар мегӯм то ки насиб карда бошад мо ҳам умед дорем ки кор банеки анҷом мебарад кошки раис кори ромизай гуфтем майдаш раис ман фаҳмидам ки кори ромиз будай раҳмат қурбон раҳмат раис ман фаҳмидам беҳуда мақсадшон ҷанҷолиён нест Thank you.